санаи 4 ноябр соати 20 нашри дуюми барномаи як рӯзи як шахс дар мавсими нав. ака камерата бикиш чӣ гапай ман нафаҳмидам. не шумо ҳайрон нашавед мо аз телевизион як дақиқа ака камерата бикиш ба гап мезанем. мо барномаро аз пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон пешкашатон мегардонем. эй камера кати омадан ман намедонам клип мекунанд чикор мекунанд. ту намедона на намедона нарасли духтареро ки дӯст намедорӣ. ҳаёти паси пардагӣ ва якчанд сиру асрори ҷаҳонгир зарипов дар барномаи як рӯзи як шахс ошкор мегардад. лекин бисёраш асос надорад. ба фикрам чанд кас хонавайрон шудагиян аз рӯ ҳе ошиқ шудаям ба духтари хурди раис.